ассалому алайкум тамошобинони канали мо, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо якта гуноҷини карпати фурӯшӣ, гуноҷин тақрибан 1.5 сола. Хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад бародаро. хоб айни бухаравиша барои молкунӣ беҳтарин вариант. Суроға, вилояти Хатлон, ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликӯл, хоҷагии Шпик Саттаров. Харидоро боша марҳамат, хоҳишманда метавонанд ай пеш омадан бубинанд. Хурдан саломатиш ягон камбудӣ нест. хоб гуноҷин қисир аст бародаро, 1.5 сола. оли дандон кафондагӣ нест. дандонои гусалагиш хати истодагия. барои молкунӣ беҳтарин вариант бананд. рагадиёша бинем бо 100%. хоб нархи навош бародаро 9800 сомонӣ. 9800 сомонӣ. боз муомила дорад. Даставкаша маслиҳат мекунем қайти соҳибуш. рақами телефон дар рӯи экран. телефон кор мекунад, ватсапшам ҳаст. харидоро муроҷиат кунед. садфоиза мулайла бузарам. гуноҷини бақувват. Самое главное саломатиш, хурданаш 100%. Карпатча. Хайдоро боша ина марҳамат.